салом алейкум ҳамдиёрони азиз, давом метиҳем силсила наворҳоро аз боғи ҳоҷи ғуломҷон. Ман ин дафъа ба шумо ҳозир нишон метиҳам ангури навъи президентиро. ман ҳамин мебинед дарахташ. дар як дарахт тахминан мумкин 100 кило зиёд, 200 кило бошад, 100 кило зиёд бор мондагӣ. ва ҳозир ман назди хушаш рафта ба шумо хушаро нишон метиҳам. ана ин хушаи ангури президентӣ ҳоло хом аст. ин як моҳи дигар барои пухтанаш ҳаст. дидед? ин хушаҳоро бинед, ҳар як хушаш накам аз 2 кило мебарояд. дидед? мана ин хел ангури навъи президентӣ. ман ниҳолашро кардам. одамое ки мехоҳанд аз ин ангур дошта бошанд ба ман муроҷиат кунанд ва аз ман дастрас мекунанд. ангури навъи президентӣ, номи дигараш маникюр фингер. маникюр фингер барои чӣ мегӯянд? фингер ба англиси ангушт мештудасту, маникюр ангушти маникюр кардагӣ. мана бинед, нукаш маникюр кардагӣ. дидед ҳамдиёрони азиз, ангурпарвариро чӣ қадар ангурпарварӣ моҳир мебошад акаи ғуломҷони мо, ҳоҷи ғуломҷон. он тарафаш боз кишмиши беҳамто будааст. мана ин дидед, телефони ман ҳамқадар чувствительне ки як мерасед бо худамро нишон дод. ана ин ангури донадори навъи президентӣ, яъне ки боз маникюр фингер ҳам мегӯянд. о дар он ҷо ҳам бисёр аст. ана дарахташ. акун ҳамин телефони ман нишон диҳад. агар давоми боғро бинед, чӣ қадар ангури сабзу сурху сиёҳ бисёр аст. ва бинед, як баҳри беохирборин инҷа ангурзор. ана ҳамдиёрони азиз, тамошо кунеду баҳра баред. бо шумо гурӯҳи ангур ва боғ аст. ба гурӯҳи ангур ва боғ обуна шавед. чӣ нақл кунам ба шумо? дар бораи кунда гап занам. кунда трубаи 200 шудагӣ, кундааш трубаи 200 шудагӣ, боло ин 200 кило бор мондагӣ. хай бинед худатон. вайро бинед, мана вай сабз, ангурои сабзро бинед. чӣ қадар бисёр. меҳнат шараф аст. ин танҳо дар натиҷаи меҳнат ба даст мебиёяд, аз ҳаво намебиёяд. ман боз хоҳиш мекунам ки дар бораи нархаш дар инҷо гап назанед, қимату арзон буданаш. ман дар инҷо меҳнатро гуфта истодам ки чӣ қадар деҳқон меҳнат кардааст дар инҷо, дар афтоби 40-50 градусу гармӣ. дар паноҳи худо бошед, шумо ҳам хеле боғҳо кунед, меҳнат кунед, соҳиби маблағҳо шавед. мо ба шумо бо сухан, бо маслиҳат, бо қаламча, бо навъҳои нав беҳтарин кӯмак мекунем. дар паноҳи худо бошед.